champion of the world, Islam Makhachev. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имшаб турнири UFC 311 баргузор мегардад ки дар ин турнир Ислам Махачев, Муин Ғафуров, Мераб Двалишвили, Умар Нурмагомедов ва боз дигар ҷангварони машҳур баромад мекунанд. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, аллакай имшаб, яъне шаби 18 ба 19 январ турнири калони UFC 311 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Ислам Махачев ва довталаб Ренато Майкано мешавад. Аз аввал Ислам Махачев бояд ки бо Арман Царукян меҷангид. Ренато Майкано бошад бояд ки бо Бенил Дарюш меҷангид, аммо дар вақти вазнкамкунӣ вазъи саломатии Арман бад шуд ва онҳо маҷбур шуданд ки аз муҳориба даст кашанд. UFC бошад чунин имкониятро ба Ренато Майкано доданд ва акнун ӯ зидди Ислам Махачев барои камарбанди вазни сабук меҷангад. Дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Мераб Двалишвили ва довталаб Умар Нурмагомедов мешавад. Ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи довталабӣ байни ду чемпиони пешинаи вазни 93 кг UFC Иржи Прахаска ва Ҷамал Хил хоҳад шуд. Ва боз дӯстон, аз ҳама муҳорибаи муҳим варзигари тоҷик Муин Ғафуров зидди варзигари ҷопонӣ Риня Накамура. Шаби гузашта ҳамаи ҷангварон вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун имшаб онҳоро муҳориба дар октагон интизор аст. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир шаби 18 ба 19 январ баргузор мегардад ва аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи Муин Ғафуров зидди Риня Накамура сеюм муҳорибаи карди пешакӣ мешавад ва тақрибан соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун дӯстон, мегузарем ба қисми асосии навор дар куҷо ва чӣ гуна пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. Ва мо ҳозир ба шумо танҳо вариантҳои бепулашро мегӯем. Варианти якум ин телеканали Матч Боец, онҳо муҳорибаи Муин Ғафуровро нишон медиҳанд. Ана муҳорибаҳои асосии турнирро бошад телеканали Матч ТВ нишон медиҳад. Варианти дуюм ва беҳтарин ин телеграм-канали мо Паҳлавон TJ. Мо дар телеграм-канали худ ҳамаи ссилкаҳои даркориро пешкаши шумо мекунем ва шумо бепул пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо Паҳлавон TJ дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. Дар телеграм-канали мо аллакай аз 112 000 одам зиёд обуна шудааст. Шумо низ дар омада обуна шавед. Ҳамчунин дӯстон, дар ҳолбаъди турнир мо ҳамаи муҳорибаҳои пурраро дар он ҷо нашр мекунем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монданд метавонед дар дил хобвақт дар омада ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ҳозир бошад биёед якҷоя дастгирии худро ба Муин Ғафуров дар комментария ҳамин навор нишон медиҳем. То боздид дӯстон, хонободу сарбаланд бошед.